салом дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониё. навори навбатӣ бошад Toyota Corolla 2016 фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. бензини қатъӣ мебошад. мотори 1.8, пробеги 145,908 км гаштагӣ. коробка автомат. мошин эко дорад. расход дар шаҳр 7,7 литр. американка, нав аз Америка овардагӣ. мошин ягон расход, ҳатто миличёвка расход надорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. нарх 646 000 сомонӣ. нархи ахиршай дигар арзон намешавад. рақамҳои телефони соҳибаш 502 08 06 07 муҳаммад ном дорад. метавонед муроҷиат кунед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. агар дӯстон реклама дошта бошед, хонаи фурӯши мошин ё ки техникаи мо, ватсайи мо дар болои экран 885 78 90 мебошад. метавонед муроҷиат кунед. дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. обуна шавед, лайки худро дариғ надоред. аз шумо танҳо як дастгирӣ барои мо бошад як хушҳолист. якҷаҳон ташаккур барои диққататон дӯстон.